Юлдуз Усмонова 12 декабри соли 1963 дар шаҳри Марғилони Ӯзбекистон таваллуд шудааст. Ӯ аз оилаи калон аст. 4 бародар ва 3 хоҳар дорад. худи ӯ фарзанди шашум мебошад. Падар ва модари ӯ коргарони оддӣ буданд. онҳо дар комбинати абрӯшим кор мекарданд. ғайр аз ин падари ӯ ҳунарманди бомаҳорат буд. ӯ катҳои пойдору бароҳат месохт ва онҳоро рӯзҳои истироҳатӣ мефурӯхт. ин фаъолият зиндагии бароҳати тамоми хонаводаро таъмин мекард. кӯдакон дар волидони худ намунаи меҳнатро медиданд ва аз хурдӣ ва корҳои хона машғул шуда ба якдигар кӯмак мерасонданд. масалан худи Юлдуз хӯрокпазӣ ва нонпазиро хуб метавонад. ӯ аз хурдӣ бо хислатҳояш фарқ мекард. Юлдуз иқрор мешавад ки ин хислатҳоро аз модар мерос гирифтааст ва инчунин ба худ хафагиро намепазирад ва метавонад барои худаш истодагирӣ кунад. аллакай дар синни ҷавонӣ овозхон ба сӯи мусиқӣ майл кард. роҳи эҷодии ӯ аз хонаи фарҳанг оғоз ёфт ки волидонаш дар он ҷо кор мекарданд. дар он ҷо вай узви ансамбли дуторнавозон гашт ва баъдтар вай ба омӯзишгоҳи омӯзгории мусиқӣ дохил шуд. соли охири таҳсилаш Юлдуз Усмонова дар як консерт иштирок намуд ки дар он таваҷҷӯҳи Гавҳар Раҳимоваро ба худ ҷалб кард. ин вохӯрӣ тақдирсоз шуд. пас аз баромад Гавҳар духтарро ба ансамбли Марғилон Хандасӣ даъват кард. дар он ҷо Юлдуз ба иҷрои сурудҳои худ шурӯъ кард. Гавҳар Раҳимова Юлдузро зери боли худ гирифт. вай духтарро ба Тошканд интиқол дод ва худ дарсҳои вокалро шурӯъ кард. сипас вай бо Саодат Қабулова, ки он замон профессори консерватория буд, вохӯрд. Саодат бо духтар ба омӯзиши ҷиддӣ машғул шуд. вай хатогиҳои иҷрои ӯро ислоҳ кард, бо маслиҳат кӯмак кард. ба шарофати муаллимонаш, ки чунин тайёрии хуб доданд, Юлдуз Усмонова тавонист ба консерваторияи давлатии шаҳри Тошканд дохил шавад. дар он ҷо вай дар шӯъбаи вокал ва баъдтар мақом таҳсил кардааст. пошхӯрии Иттиҳоди ҷумҳурии Шӯравии Социалистӣ ба авҷи маъруфияти Юлдуз дар Ӯзбекистон расид. аллакай дар охири солҳои 80 вай дар ватани худ шинохта шуд ва албоми навбатии Майдаро баровард. соли 1990 вай финалисти аввалини озмуни байналмилалӣ, ки дар Алматто баргузор гардид, ҷойгоҳи дуюмро касб кард. пас аз он сабти албоми Алма Алма ба даҳгонаи беҳтарини Аврупо дохил шуд. хитҳои англисӣ, ӯзбекӣ ӯ борҳо дар ҷадвалҳои попи кишварҳои аврупоӣ ҷой гирифтааст. албоми минбаъдаи Ҷанона, ки соли 1995 таълиф шудааст, ба ӯ шӯҳрати васеъ дар Олмон ва дигар кишварҳо фароҳам овард. баъдан Юлдуз сафари кишварҳои Аврупоро оғоз кард ва дар чунин фестивалҳои бузург ба монанди Woman, Англия, ҷаҳони мусиқӣ, санъат ва рақси англисӣ иштирок кард. ва инчунин дар фестивали ҳолландӣ дар соли 1999, ки дар он малика Беатрис ҳузур дошт, баромад намуд. соли 2001 ба Юлдуз Усмонова унвони маликаи санъати Осиёи марказӣ дода шуд. Юлдуз Усмонова 2 маротиба ба Тоҷикистон омадааст. бори аввал соли 2017 ба шаҳри Душанбе омада барномаи консертии худро баргузор намуд. бори дигар моҳи апрели соли 2019 ба Тоҷикистон ташриф оварда рӯзҳои 26, 27 ва 28 апрел дар 3 шаҳри Душанбе, Хуҷанд ва Бохтар барномаҳои бузурги консертии худро барпо намуд, ки сурудеро бо овозхони тоҷик Шабнами Сурайё сароидааст. Юлдуз аввалин бор бо сароянда Иброҳим Ҳакимов оиладор шуд. соли 1996 онҳо ҷудо шуданд. аз ин издивоҷ духтари Нилуфар Усмонова ба дунё омад. соли 2001 овозаҳо дар бораи издивоҷ бо полковники милитсия Илҳом Мамадалиев сару садоҳо доштанд, аммо ин тасдиқ нашуд. аз соли 2006 вай бо соҳибкор Мансур Агалиев оиладор аст. ҳоло ӯ 4 набера дорад.